салом дӯстони азиз, ҳама касасозе нағзен подписчикои азизи ма. Имрӯз як бизнесмена боро шама барои шумо тавсия медиҳам. Дар хона савдо мекунанд, доставка доранд, ҳама ҷода доставка мекунанд. Шумо духтару нархҳоро бубинед, чизҳоро бубинед, ҳама чизҳои бо сифат качествени Турция барои шумо пешкаш мекунам. Ҳамаш распродажа шудаги духтарои хеле нарх ҳеҷ ҷода нестай. Тамошо кунед, баъд номерашон дар рӯи экрана заказ кунед, доставкатон мекунанд. Чихе ҳамихе полотенцаҳои хушрӯ ҳозир иҷода бакшода бо ҳамаша нишон метиҳем. Иҷода пастелни бильё ҳама чиз ҳастай. духтаро пасударам доранд. иҷода тамоми чиз ҳастай. каструлои калон ина бинед духтаро пасудошон чихел фасон комплект на дастархонда ина хали ҳам тортница ҳам бинед мағзи чағза мепушонда иқа хушро ина хали комплекто доранд. Инаиш беҳад бо хушрӯ инаи қанд монако мағзи чағз мемондай. баъд ини хали наборои чӣ доранд духтаро шишагиай ҳам ранги контейнерай бинед чанд намуча доранд. ина ёша бинед хел хушро фиолетови нера бинед ё наборан ина хали бо сахарница хоҳен шакар орд мегирен чой қоқ мегирен иқа хушрӯ буда ина шишагиёшона бинед беҳад хушрӯ. ози нархошам духтаро мегумтон. ина ин намудора бинед. ина полариса фирмаи беҳтаринай поларис вайша доранд. блендерша доранд. смузи тайёр мекунен. ина ҷода миксери кенву доранд. медонем ба фикрам кенву шиноса беҳтарин миксери аҷоиботай. хай ма тавсияи вай миксера медиҳем ки аҷоибот зурай фирмаи поларисам зурай ё чизошон ҳамаш качествени хали чизои дешёвка арзонака фирмини качествени инаи каструлои калона бинед чихел хушрӯай ё ама фирмини духтаро инаи ҷибфели беҳад фирмаи каструл нағзе ғавси хушрӯайда ваз бинед ҷа комплектош ҳастай каструлои калон. баъд иҷода пилисоси самсунгам доранд духтаро бинед ҳамаи чи ҳастайни пасдошон аҷоиб необычный глаг национальный мешада дастархонда. ина духтаро чизе мехоҳен ози нарх намошқати бо нишон метиҳам. духтаро ина полотенцаҳои лицевоя диден иқа хушрӯай ира бинен чихе хушрӯай иё 25 сомона ина ки кадоми качества ҳами сифата дона мефаҳма и оба аҷоибот меқапа ҳам хел хушрӯай ки ози май пеш омадам барои шумо навор кардам ки шумо бубинен дар ҳақиқатан чия. иҷода баъзе чизошон гуанжоа дига ҳамаш туркия духтаро инами камтарак боша ма ҳамуро мегум кадомшай бо гуанжо инам ё гуанжоан фирмои ваянку знаменитиш аму чизои качествени дора ина тиграка бинен чихе необычный ё полотенцаан духтаро ҳозир бо полотенцаҳои баня барои калоно доранд барои рӯи диван доранд як таш мондай скидка кати метиҳанд ана капута ина мира 600 савдо кадаги буда 450 сомон духтаро кадоми успет кад як дона бо ит свеча бинен чихел хушрӯай бирӯзови светлиям аҷоибот качестваш дам хе гарантия қатияй кадоме ки мегиренем як донай доставка доранд. инам ҷа чанд чи маҳқул кунем бигирем бурд мекунем духтаро ҳамаи борошонда распродажа кадагиан скидка қати рафтистай на полотенцаҳои фасони бон хеле разноцветни пачкада доранд чанд намуд коробкаҳо ёш ҳамаш турсиян аи хитои гуанжои инҷада чанд донай донакиян каман духтаро ози нишон метим бо полоай духтаро ина полотенцаи поло калонай аки иё дар хона ки мефурӯшанд чизошон арзонай фарқ дора ай бозора хела фарқ дора дар бозор ин нарх да ҳеҷ вақт наметиҳанд. ина иша бинем бо чихел ҳама намуд свеча доранд иё ҳамашку камакӣ мондай духтаро айҷа бароям распродажа шудай боро ина мията дта мондай ҳамаи чиз ира бинен чихе калонай и детские полотенцаҳай неким дар комнатай буда камеша партоем покривал бори ҳамеша полностью печоненам хе маҳкам мекунад. ина фирмаи поло кадоми медонад духтаро мефаҳмед шумо ина имайд ина духтаро инаи кабутуш 220 иш 200 ина иш 250 ишам 200 не сафеди поло 200 ина иш бо калонтарай духтаро 250 меша ки покривали диванам истифода барем детский да калони ира бинен баъд и качестваш зури бадай духтаро ира бинен материалша мешӯен ҳичи намешава шута истифода барем духтаро ина иш 4 налочка доштай хай ба пододеяльник простин комплекта 4 та неки ҳамун налочкаи болиштиш ҳастай
ин 650 сомона. Ин свети сирхай бинен ами чизи дари сумка ҳастай ҳамияй ба инаи намудуш ҳастай ё гуанжовай духтаро и гуанжовай качестваш аҷоиботай иш типани хали ласви борияй необычнияй духтаро ишам 4 налочка дора мати дырыныш пахтаге хемехиё мекни ласай неки ваяй чиз 100% пахтай пахтай тозай хушруай мягкияй бароҳат хомерин аниҷода идец духтаро 800 буд 700 сомон шудай ҳозиам як дона мондагия кадоми успеткна ина бигирен светшам аҷоиб хушру инаи детски 300 сомон ирам бинен чи хушруай детски дута налочка дорам дута налочка доштай якта чоркунҷа доштай якта хе дарозакаш ина любой таксарида тоғри мегира иҷода ина бинен чанд намуди ки доран 800 сомона ҳастай уно поёнда сирхиш тагиш 300 сирхиш вишивкаҳай инаиш 800 сомон будай бо инеҷа ҳама штук донаки мондагия духтаро успет кунен чизи ана чизе ки дона будай духтаро скидкаҳай биёен хоҳен хайна биёен нахоҳе ҳаматона доставка мекуна ҳамада мераса успет кунен инаи полотенцора бинен чихел живой глакш чихел хушру духтаро инаи набор сета полотенца дора 230 сомонай скидка шудай якта калон дора барои душивой баняда якта инаи лицевой дора якта бу майдача дора ҳам хушру мада ҳамиш махкул шуд материалша бинен и ҳам мягкий ҳам бархатнияй ҳам оба хушру меқапад инес майдатаракаш обши як 230 сомон мешава комплекташ инаҳа и калонаш се свет дора се чора светкаш будай духтаро ина номерош рӯи экран дай муроҷиат кунед на розвишам чиха хушруай зард бу коричневича дора аҷоиб хушру ина ёшам бинед духтаро ишам сера светка дора инаи 6 сомон инаи хушру будая ина бинед духтаро баняшам аҷоиб хушру набор будай духтаро ина ҳазарчам будай ина кабутуш хушру расветкош ина қара светка доштай ё аҷоибот хушру неки махе гарантияш хати ки махидам духтаро мада боварӣ кунед оба аҷоибот меқапа баъд ёра мешуви ку хали на ришта меброра на ҳичи качественияда чанд сол хизмат мекуна чизи қимат ай ҳамё бисёр будай неким айёш ҳастай чизи қимата мегирен долга хизмат мекуна ана навшон омадестай ё камками монда ёра ҳамара скидка кадагиан бо иншоалло ки кадоми успет кадаг харидорӣ мекунем бо борои навшон омад ай борои навшонам номероша мондагим любое время духтаро ё бор доран савдо мекунанд дар хона ҳай бо нархи арзон муомила када савдо мекунанд инаи духтаро 60 буд 50 сомонӣ шуд ина чанд расветка дора гулобӣ дора инаи инайош 25 аи ду донае духтаро иам хушруака аи ма дорум ай материал хушруаирам 25 сомонӣ инаиш 50 сомонӣ хайр расветка духтаро ҳама наму доранд дига хел ёшам ина тигрорам гуфта ай духтаро 15 сомонӣ ай ира бинен чихел хушруай ана иша бинен аи блок 60 и уно блок болодай духтаро диде донаш 28 сомонӣ ина ирам бинен чихел качестваш хушруай хаос будай расветка ҷуда оранжевия сабзай хе болотови инаи цветай бинен лицевой бисёрай 25 сомон дора инаи бориктар 28 сом инаиш паҳмай ина нархуша дидестен духтаро расветкош ба и сабукак будай духтаро оба меқапава ма аиам доштам ба қувватакан ё ҳичи намеша мешуи ҳам мягке рура намехроша ина духтаро бинед диден турецки 6та дора калон калони хушрувани ё 350 буд 300 сомонӣ скидка шуд аксия рафтестай духтаро ина ду донаш мондагаи бисёр нестай баъда инаи полотенцо ҳастай иёра набор мефурӯшанд духтаро ира бинен чихел хушрувай кухнида ё турецки будай ира бинен чихел хушрувай разноцветный ана ё 900 сомон шудай духтаро 1200 сомон будай як дона мондагия ира ина номерошда кадомитон успет каден пушаймон намешавен духтаро полотенца ё 330 сомон будай духтаро 10 дона доштай духтаро расветкоша бинен иш сери цвет
қахшруча бо ягон кас арус боша бо вообще зур будай духтаро багати ина расветкоша бинен пачкашда 10 дона дора ина агар пачкаш қати гирем бо выгоднее духтаро ина 10 дона дора 330 сомон ина штучный блок савдо мешдай духтаро штучный намефрушан ина бигирен 10 донаш 330 сомон аҷоибодай бурд мекунен любой расветка любой намудаш дора пачкада барои кухняи духтаро я донаш мондай 70 сомон ё туркия на о и турки будай духтаро аҷоибот 100% бахта духтаро ина ин набори ки намира дидестен ай и як дастархунвори ай 3800 сомон ай ай духтаро ҳама чизиш 12 донаги 12 персона ҳам меган мисол айш 12 тай айш 12 тай ай наиш 12 тай ай чиниш най косаш 12 тай ай не лаганош 12 тай ҳамаш ами як комплекти необычный мешавад ё 3800 анаи намудош ёш 2000 сомон ай ё 6 персона ай ҳама чизи 6 донаги дорад духтаро но салатницош будай асарти гирак ина духтаро ирам хушру аҷоиб ҳар кас бохай фукуси худша медона ки маъқулш меша мегира ина и 150 сомона ира ман нишон додам ка вале видеода ина нархошам мегум и ҳам хушру ай пеш ина и ранги чия кузача бори об мерезен ин 90 сомона ё ҳам барои шир лекин ҳам декор боре ҳам ҳар бори кухнитона мебинен приятния фасонай ҳам необычный бақувватай ё хали пластмасс нестан ё турецки шишаи ваян инами посуда бори фарфорния духтаро баъд анаиш барои микроволновка ҳай инами косача 50 сомона и да микроволновка меша кришка дора ҳатто ягон чисто намепара хушру без запах гарм мешавад майдаш и фирмаи физмене духтаро кадоми физма набудона чизои оригиналай ма харид мекунам духтаро медонен бақувватай шишаш тоза ёра дишовкош аста да бозоро шишош хирай ира шишаша бинен чихел рӯшани чотки хушруай 160 калонаш 180 духтаро и Франция будай турки ина ёш будай и Франция будай ё штучни овардагиян камай и 300 сомон и скидкашда и ҳам вазбинака ҳам чизи нағзе качественне духтаро ина маслин маскату намегирен духтаро ина и наборам аҷоиб хушруа 150 сомон ай ина ширтона мегирен кришкаш маҳкамак неста багати утюг 900 сомон духтаро 1200 сома утюг буда ё хали дишовкоо нестан ё оригиналан аҷоиб хушруай ҳами чизе ки ҳамиҷа якдонаги мондаги барои ҳами скидка шудагиян духтаро инами Kenwood миксер беҳад қимата $400 да магазино $500 не ки ё 2300 сомон метиян ба хотир ки як дона монда фирминия ё хали арзонако нестай байнами вайшунам оригиналай Polaris беҳад фирмаи нағзай ишам 630 сомон я дона мондай барои ҳами духтаро анаим плисос Samsung ирам як дона мондагиай 800 сомон додестиян и плисосои дини мазор сомонай ё дига хелан Samsung-ои ки оригиналан мошинастиш зури бадай духтаро каструли 20 литраи омес як дона мондагиай 900 сомон кадоми мехоҳа бурд мекунен и барои маърака ай Туркия медонена коркмаз будай и вообще бо зури бад ирам 20 литра омез ҳам якта дорам ваям 20 литра ирам и нархш фарқ дора омез 900 и 1300 ба чӣ хотир и бо вообще вазбин будай тагш ами инамиҷа ғавси бадай гӯшбирон мекунен ош мекунен бисёри да роли дега бозӣ мекунад вообще намечаспона ғавсай хушрӯ мешавад иш 15 литраш будай 1000 сомон иш 1300 иш 1000 сомон иё ҳами якдонаги мондаи духтаро ям мегирем бурд мекунем и утари тникакое ки 300 сма 400 сма ки тагш мечаспа у хали нестай духтаро кадоми чиза мешиносам мефаҳмен чизи качественный оригинал фарқ дора ай нархаш духтаро инаира барои шумо боло ба боло мондам бубинен гуфтам 7 чиз дора ин ягон ҷо пикник меравен ягон кас да ягон хабаргирӣ мерен ягон авқот мебарен ҳама размериш ҳаста и Туркия духтаро як донаш монда бо ҳамин цвети хушрӯиш монда ки сиреневи фиолетови нархиш 200 сомон як намуд пластмассаш ба қуввати хушрӯай аҷоибот ин фирмаи кастрол ин фирмаҳай House Rollende ира бинен чӣ хушрӯай ира ҳози ма дегша бардоштам бовар кунен я намуд вазбинай инами дег пегои комплект нахарина мешавад и ҳамун рола бозӣ мекунад
Ози ман ай пеш бо нишон метиям. Даро и 5 та предмети ҳами дег дора. Бо ҳар 5-иш кришка доранд. Дастаҳоша бинен чӣ хел удобнияй. Гарми тез намерасаша. Ина бинен. Инами 7 литрай. Бо 6 литра дора. Бо 5 литрай. Ба фикрам 4 и 5 та дора. Ҳамаш 1 литри кам шудан мегира размераш. И 1800 сомона и як намуд вазбине. Ба дараҷаш фирмаш хушру будай. House Roland беҳад хушру. Агар ира амира бигирем ку дегои омс ягон чи дига дар кор намешавад. Ин набори кастрол и бо бисёр дора 7 дора. И аҷоибот хушруи бад иш 2000 сомон. Иш литрш 14 литра будай. Калон кастролш аҷоиб хушруи ра бинен. Ҳаман чизаш беҳад хушру ба вазбина ка ё хали кастролои 300-400 смай ки тагиштана кай ба оянда шикоф мешан у фирма нестай. И ба қувватои амо фирми ниёан. Ра бинен дизайни Германия. Беҳад хушру. Духтаро инаи турецки дастархона. И ласай неки ми ҳам хушру аму вилурой ки оз бромадаga иё миллион бор хушру. Уна турша бинен узорш чихе хушру. Ира мекшой аҷоибот. Иҷа суратш аст аёзи. нишон метим духтаро. Ина ами сурат мефаҳмед. Ина аҷоибот хушру. Ира арусако бигирам. Ба хонарам и рӯшан мекуна светлияй. Нарх 150 духтаро. И калонай. Даро и обрезаку ова намекашам хе местаран килёнка бори неки материалай 450 сомон будай. Хушрухай номерушон да нависен духтаро кардомида дар курай иё ҳама камками мондай распродажай арзон додестай. Иша бинен чихел хушруай ира аҷоибот хушру. Ина иш гуанжовай духтаро ина 450 сомон. Май калтатарай духтаро. Камтар ториктарай светаш. Уош рӯшанай дарозан 3 метра будай иш майдатарай ҳастай 220 дини майнами. Духтаро и иш чандай нарх? Майдаҳош 450 духтаро калоно 600 сомон. Инем рош духтаро 180 сомон. Ям ба қуввата ки хушру материалш хали калонош 250 сомон. Ина миглай хушру агирам материалш ба қувват.